10 ноябри соли 2023 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бахшида ба рӯзи милитсияи тоҷик як қатор иншооти нави соҳаро баъди бунёду навсозӣ ифтитоҳ карда бо маҳсулоти хоҷагиҳои ёрирасонӣ назди Вазорати Корҳои Дохилӣ шинос шуданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст бо шароити фароҳамшуда дар бинои хобгоҳи сарбозони батальони фаврии таъиноти махсуси қисми ҳарбии 3502 раёсати қушунҳои дохилии Вазорати Корҳои Дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон шинос шуданд. ҳайати шахсӣ дар баробари толори барҳаво ҳамзамон метавонанд аз ҳуҷраҳои зарурии ёрирасони замонавӣ истифода кунанд. дар маҷмӯъ дар ин қисми низомӣ як хобгоҳ бо ҳуҷраҳои ёрирасон сохта шуда 5 хобгоҳи дигар пурра навсозӣ карда шудааст. дар толорҳои барҳаво барои ҳайати шахсӣ мутобиқ ба талаботи замон ҷиҳати адои хизмати модар ватан шароит фароҳам оварда шудааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳайати шахсиро барои истифодаи муфид аз имконияти фароҳамшуда ва иҷрои вазифаҳои хизматӣ вазифадор карданд. дар хобгоҳи сарбозон, роҳравҳо ва атрофи қисми ҳарбӣ камераҳои назоратӣ насб карда шуда будубоши афсарону сарбозон зери назорати пайваста қарор дорад. ҳамчунин дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 4 иншооти нав, маркази таълимии қушунҳои дохилӣ дар шаҳри Турсунзода, маркази васлу насби таҷҳизоти техникаи оташнишонӣ, сарраёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ, шуъбаи Вазорати Корҳои Дохилӣ дар ноҳияи Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва бинои истиқоматӣ дар кӯчаи Мушфиқии пойтахтро барои кормандони Вазорати Корҳои Дохилӣ онлайн ба истифода доданд. муҳтарам сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон, бинои маркази таълимии қушунҳои дохилии Вазорати Корҳои Дохилӣ барои ифтитоҳ омода аст. муҳтарам сафармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон, маркази васлу насби техникаи оташшонӣ, сарраёсати хадамоти давлатии оташшонӣ, Вазорати Корҳои Дохилӣ барои ифтитоҳ омода. муҳтарам сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳаи ҷумҳурии Тоҷикистон, сохтмони бинои шуъбаи Вазорати Корҳои Дохилӣ дар ноҳияи Мурғоби вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба итмом расида мавриди истифодабарӣ қарор гирифт. муҳтарам ҷаноби олӣ, бинои истиқоматӣ барои кормандони Вазорати Корҳои Дохилӣ дар кӯчаи Мушфиқии шаҳри Душанбе бо роҳи худ маблағдорӣ сохта шуда омода аст. дар иншооти нав мутобиқ ба талаботи замони муосир барои ҳайати шахсӣ ҷиҳати адои хизмат ва истиқомат шароит фароҳам оварда шудааст, ки ҳамааш натиҷаи ғамхориҳои доимии ҳукумати мамлакат нисбат ба кормандони мақомоти милитсия мебошад. сипас пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо маҳсулоти истеҳсол намудаи хоҷагиҳои ёрирасонӣ назди Вазорати Корҳои Дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон шинос шуданд. маҳсулоти тару тоза аз тарафи хоҷагиҳои ёрирасон дар ноҳияҳои Лахш, Варзоб, Рудакӣ ва шаҳри Душанбе истеҳсол ва ба афсарону сарбозон дастрас карда мешавад. омӯзиши усулҳои муосири кишту парвариши зироат, истифодаи техникаву таҷҳизоти тибқи таъинот пешбинӣ шуда ва ба роҳ мондани коркарди маҳсулоти кишоварзӣ имкон фароҳам овард, ки афзоиши ҳамасолаи истеҳсоли маводи ғизоӣ дар хоҷагиҳои ёрирасонӣ назди Вазорати Корҳои Дохилӣ таъмин карда шавад. зиёд кардани саршумори чорвои калону майда, оилаҳои занбури асал ва таъсиси корхонаҳои коркард имкон фароҳам овард, ки талаботи ҳайати шахсӣ бо гӯшту шир ва асал бештар аз ҳисоби хоҷагиҳои ёрирасонӣ назди вазорат қонеъ гардонида шавад. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъулини дахлдорро ҷиҳати истифодаи пурраи имконияти хоҷагиҳои ёрирасон, боз ҳам афзоиш додани истеҳсоли маҳсулоти босифат ва таъмини ҳайати шахсӣ бо маводи ғизоӣ аз ҳисоби имкониятҳои дохилии табиӣ вазифадор намуданд.